Ассалому алайкум бародарони азиз, мана мошин омада, мошин тайёра. Мана бачаҳоям омад, ҳозир фуровардана сар мекунем. Мошина як бор мана нишон метиҳам. Ай Москва бор кардаги мошин. 14 число мана. Рӯзи шанбе бозор бо я мошин омадеста, бачаҳо бор мекунанд, насиб бортон боша, срочно алоқа ба бурето. Соҳ саломат мана расидеста мошино. Бо клиентҳо ҳаст ки медонанд, комментария навистан гиретон. Бортон овардестем, шумоям хоб падешкара кинен, лайк, просмотр кати, поделиться кати, дигароям бина, боршуна роӣ кина, соҳ саломат баъд боршуна қабул кина. Gel ileri. Hala ya. Birgacha har kuni qasam tutasar bo'ldi. Soat 1gacha. Siz soat 5 dan o'tmaysiz. Qandaydi? 500 somon deydi, sen nomingga yozilgan deydi. Pare. Якуб мошин мана ҳолиши дуюмаша мемонем нас. мошини дуюма монда. Böyle hangi çıkart yapar?